Салом алейкум, хуш омада ба канали CGMCTG. Дар ин навор мошинаи ҷаки ADB яъне қайчидор барои шарҳ медиҳем. Ин мошина моделиш 2023 қайчидор мебошад, риштаро худ мебурад. Нархи 4200 сомонӣ доставка ва установка дар дохили шаҳр бесплатна мебошад. Нафаре ки ягон мошинаи фурӯшӣ доред, дар номерои болои экран буда ҳатман занг занед ё дар WhatsApp суратҳояшон равон кунед. Мошина хатти рост, ҷак оригинал, дар тагиш печатдора, 10 сол гарантӣ. Қайчи мақсад ки қайчи дора, риштара худаш мебурад. Вақте кор карда истодаи педалро қафо мекунӣ, риштара мебурад. 10 сол гарантӣ, 2023, телефон 884 12 28 28. мағозаи мо дар Сашави Корвон, бинои нави Корвон, яъне зард аст, дар ҳамин якум дарвоза. мағозаи CGMC ном дорад. духташ аҷоибот, беҳтарин медузад. ин мошина ба тарифа ҳаст. нафаре ки ягон пешниҳодот барои абмени ягон мошинаи беӯ дорен, ягон чӣ дорен, ҳатман дар номерои болои экран буда занг занед, дар тамос бошед, ҳатман мо ба шумо кӯмак мекунем. дар канал обуна шавед, лайк, ҳамаи подписат кунед, фикрҳои худро нависед.